ассалому алайкум подписчикони азиз, умедворам ки ҳама каса сиҳат сарбаланд хонобод тинҷ ҳастем. Хуш омадед ба канали Бохтар Сити. Подписчикони азиз, рӯзи Саидул Айём, рӯзи Саиди ҷумъа ба ҳар як шумо муборак боша. Парвардигор аҷр савоб ҳамаи мо шуморо насиб рӯзӣ бигардона, баракати ризқи рӯзимона зиёда гардона. Подписчикони азиз, анами навора мо баҳри шумо кардем дар ами рӯзи Саиди ҷумъа. ғанаҷинаки якум гусалаш дашикамаш 5 моҳа буғизиш гарантиш қати бародарони азиз, хурданаш аҳлиш буғизиш кафолат дода меша ҳисоби канали Бохтар Сити. Подписчикони азиз, фақат успед кунед харидорӣ кунед. Мол қарор дорад дар шаҳри Бохтар, собиқ ном Қурғонтепа. Рақамҳои телефон 117 38 98 78. дар ин рақамҳо WhatsApp, имо ҳаст. метавонед ки занг бизанед, харидорӣ кунед. метавонед ки дар хона айпешӣ биёед, мола бибинед. Подписчикони азиз, мол бениҳоят молаки аҳлай экономични молаи мол зоти зиёти швед карпат намеги, моли маҳаллия, як хоҷагира обод мекардаги моли. Подписчикони азиз, масъалаи алиш бениҳоят аҳлай, ҳамаш кафолат дода меша. худиш гусалаи то зоиданаша иншоалло бо камта калона меша. Подписчикони азиз, масъалаи ҳалниша ина бе пауза бе ягон чиз нишон метиҳам. хушрӯ тамошо кунед бародарони азиз, чӣ хел молаки аҳлай синяро тамошо кунед. халта синякшам ҳуй карда бародар, 4 та чочи хадавой дора ки ай ҳар чочиш клеш меброя. ина масъалаи алиша, синяш сафеда, садако чочи сиё. иншоалло ки мол беҳтарин моле, чӣ хеле ки меқапи намеҷем ай тарафи хафоша мине бе пауза бародарони азиз нишон метиҳем. ин халта синякша ҳуй кардааст. пешкаш бар киҷон. иншоалло ки молак моли хуба. касе харидорӣ кунед раҳмат ҳам мега. бародарони азиз, телефон дасти мо 24 соата кор мекунад. фақат успед кунед харидорӣ кунед. мол беҳад молаки аҳлай, масъалаи хурданаш буғизиш кафолат дода мешава. 5 моҳаги буғизиш узӣ кардаги. Подписчикони азиз, фақат занг бизанед, харидор кунед. мол экономична ки як сари замин як лави ҷиборда хича сер менехад. иншоалло ки ин расходи калонам надора. любой ҷода хича сер мекунад. як дарза лав қати як рӯза хича сер мекунад. иншоалло хайр бози вақти пучоқ мучоқ ям тарбизича бо камтар агар тарбия хубиш кунед, бо иншоалло хубтар беҳтар мешава. подписчикони азиз, нақша нархи дастраса қимат нест. иншоалло касе харидорӣ куна ин мол залал намекунад, барое ки мол бениҳоят моли аҳлай хурдан ҳама шароитош дар зиндаи дар ҳамин мол аввалаш мо ягон камбудӣ дида намешавад. иншоалло стойкаи хубам дорад. бинед чӣ хел молак моли базебай, як хоҷагира обод мекардаги мола. подписчикони азиз, нархи мол нархш дастраса қимат нест. иншоалло муомила дорад, доставка дорад. фақат успед кунед, занг бизанед, харидорӣ кунед. нархи мол боша 13000 сомонӣ муомила дорад. бародарони азиз, иншоалло доставкашам ҳисоби мо мешавад. ҳамин муомилаи хуб шуд, доставкаш ҳисоби канали Бохтар Сити ройгон аст. подписчикони азиз, хушрӯ аҳамият битем. мола иншоалло ки ягон камбудӣ надорад. мол беҳад аҳлина бо як бора пафтор бе паза масъалаи аҳлиша тамошо кунем. хеле моли аҳлам кам бародарони азиз даста мезанад. иншоалло ки масъалаи аҳли хурданаш ҳамаш кафолат дода меша. бениҳоят молаки базебай 13000 сомонӣ муомила дорад, доставка дорад. иншоалло касе ки харидорӣ мекунад занг бизана, харидорӣ кунед. бародарони азиз, ҳамин рақамҳое ки гуфтем 117 38 98 78. дар ҳамин рақамҳо имо WhatsApp ҳаст. 24 соат телефони дастӣ кор мекунад. дар ҳамин рӯзи Саиди ҷумъа як ҷо бародарони азиз дуо мекунем ки бародарони ғарибу мусофири моро аҷами балофатҳои азиз самои нигаҳбон бошад ки дар шаҳрҳои Россиярам нотинҷия камтар нооромирам ҳастак. ҳамаи бародароне ки дар ғарибиянд як каф умеди дуо доранд. ай мо шумо бародарони азиз ки мо дар ҳаққи ҳам бародаро дуо гӯшем. ҳамаш фарзандои ҳамин давлати миллатанд. худоам парвардигор ай балофатон нигаҳбоншон боша, ай чашми зулми золимо бадкиро дар панош нигаҳбоншон боша. худоам баракати ризқи рӯзи ҳамаи мо шуморо зиёда гардона. омадани дидори падар модари бачаракҳои ғариба насиб гардона. то наврҳои оянда худоҳофиз. бародарони азиз, лайкотона фаромӯш на, комментариёто бинависед, фикр ақидатона навистагитонда сихана хуб ша бинависед. бародарони азиз, то наврҳои оянда худоҳофиз.